салом, як хабар. соли 2024 дар Тоҷикистон ҳаққи маош, стипендия ва нафақа аз 30 то 40% боло бурда мешавад. дар ин бора президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон имрӯз зимни ирояи паёми худ ба Маҷлиси Олии Тоҷикистон хабар дод. ба ин тариқ шурӯъ аз 1 январи соли 2024 ҳаққи маоши кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони мақомоти қудратӣ то 40%. аз 1 июли соли 2024 маоши кормандони соҳаи тандурустӣ, маориф, иҷтимоӣ ва умуман ҳама кормандони соҳаи буҷавӣ то 40% ва ҳамзамон аз 1 июли соли 2024 бошад ҳаҷми нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатӣ ва давлатӣ то 30% зиёд карда мешаванд. ҳамчунин шурӯъ аз 1 июли соли 2024 маоши ҳаддиаққал аз 600 то ба 800 сомонӣ зиёд карда мешавад. хабару маълумоти бештарро дар телеграм-канали мо мутолиа кунед.